Салом алейкум, субҳ бахайр. Ма Парвиз. Акмода саҳара шумода шаб будагист. Масъалаи ибисекати ҳамун гуфтум тонакум ҳаме ҳама саволотона мехонум, баъд як видеои кӯтоҳ нашр мекунум тонам. Масъалаи ибисе ҳама бисёриҳо хаёл карданд ки камтар бепула ё ки инче. Не, бепул нест, пулакияи корхонае ки ман дакат ман через юристо биромадам, через адвокатҳо. Барои ҳамин камтар ман дар расходаш зиёдтар шуда. Байни ману байни компанияе ки ман кор да гирифтеста Амазон ду кас даромада, байни ду кас, через ду кас ма корро ҳал кардам, барои қимат шуда. Ҳаракат мекунем то 100% ма подтвержденияи документҳои худам нагирам, ва шумо да компания ман номуша додан наметонам. Не ки агар иншаалло шава агар ма шумо да ҳамин прямой ҳамун компанияе ки документҳои ман бурдеста метонем. То есть ай байн ай адвокат мон шури мекунем, ай адвокат мақсад расходотон камтар мешада. Перепрыгнем адвоката гуфти урсо. Хай якумужи хеле 5000 адвоката мете и суммаям варьироваться мекунада. Байн ай зависит ай адвоката. Адвокат агар авторитетш баланд боша ё адвокати номи боша, ва як мумкин қиматтар гира. Баъзе адвокатҳо аст ки ҳозир шодагиян фирмашона мехоҳанд клиентҳоя ҷалб кунанд ва ё 2000 метонанд гирифтан. Ин чистай адвокат зависитай. Так 5000 метен ва ё документон намегиран, пур мекунан, роя мекунан Министерство труда. Министерство труда ай 3 моҳ то 6 моҳа дабро метиҳад. Дабро вай 100% метиҳад, наметиҳад не ки баъзе вақт процесс дер мекаша, саволои дополнительный метиҳад. Где-то ҳамин то 6 моҳа шумо да сертификат метиҳад ки кор кардан мумкин аст. Бародар да ҳамин Америкада сертификат метиҳад корхонада. Баъде ки сертификата корхона гирифт, шуморо мега ки бо оплататона гузаронед. Дуюм оплатая мекунед 5000 дигая. Баъде ки вай 5000 гирифт, баъд формаи А140 пур мекуна, иммигратсиони дароӣ мекуна. Иммигратсионка документотона анаму процессун камтар дуртар дер дурай да. Барои ки иммигратсион адделушон ай 3 моҳ зиёда ай 3 моҳ то 9 моҳ мекаша. Баъзе вақт течени 1 сол уже подтверждат мекуна документотона. Ҳамин иммигратсиони вақти роя карданда бо як маблағе ки шумо маслиҳат кардед катишон аммо метиҳед. Баъде ки иммигратсиони шуморо договортона ки подписат карду дабро ки дод, баъд шумо уже сари каси $1250 пули давлатии Америка меспорен. Мақсад агар 3 кас бошен 3 кас 1250, баъд уже документотон компанияда мерад. Компания шумо тайёр мекуна барои собеседования в посольство. Мегада чӣ хел савол метиҳанд, барои чӣ? Барои ки шумо визаи рабочикати, как бы визаи рабочикати грин карта гирифтестен. Масъалаи корхона ай ҷо ёфтен, чӣ хел ёфтен, ин корхона ай чӣ ва ё ҳамун саволои ки консул шумо да метиҳад. Мақсад чтоб шумо уҷа да гапҳои дурӯғ назанен ки ман барои иммигратсия кардан, Америка мигрировать кардан ҳамин ҳуҷҷатҳоя сар кардум гуфта гап занен ага ва мумкин отказ кунанд. Ҳавайда ва ё шумо тайёр мекунанд. Баъде ки тайёр ки кардан уже остальной маблағ мегзаронед дар счетошон и тамом ҳуҷҷатотона ҳамаша мегире, посольство медире. Он тараф шакл худованд худаш подшоҳ иншаалло мегирен, визаотона мепарен, мебиён 1 сол компания кати кор мекуне по контракту 40 соатуш. То есть ҳафтада 40 соат зиёд ҳақ надорен кор кардан, наметона, барои ки контрактон дар навистагӣ меша. Баъд уже баъд 40 соат метонед куҷои хоҳед кор кунед. Агар оилавӣ биёед, зантон метонад дига ҷуда кор кунад. Ина ман магазини $3 ҳаста ҳамҷода, ҳама чи $1 озма аз шумо да нишон метиҳад. Ҳамда мақсад оилавӣ мебиёед, зантонам кор мекунад. Агар бачаҳотон 18 калон боша ва хавоё наметонанд, яки 18 поён ҳаминҷода кор кардан, кор ёфтан мумкин аст. Кор мекунанд якҷоя оилавӣ, ҳамаша нағз мешавад. Баъд бародарое ки грин карта бурдагияну мебиёям ба наздикӣ, амнодам як совети май дарк метавонам. Мақсад як бора хона 1 сола снимат накунем, барои ки ҳозир бисёриҳо хона снимат мекунанд 1 сола. Мебиён иҷода хона маъқул намеша, бо фарзанди майда доштагӣ бошен, мактаб дур меша, садик дур меша, ҳамада камтар проблема меша. Магазина дидестем пушти майни аҳамияти ин чизе ки қафои ма мебинен ҳар якташ $1 мегирен, 10 та гирен $10. Барои ҳамин мегум тонакум ҳавая мегум ки бачаи грин карта бурдагӣ хона 1 моҳа 2 моҳа гире мебиё ҷобаҷо меше. Баъзе хонаҳо аст ки гармиш нағз нест, баъзе хонаҳо аст муш дора, баъзе хонаҳо аст кайк дора. ай ҳамун ҳисоб шумо хонаотона гирифтанда
сарусимагӣ накунен, ҳамин 3 моҳа гирен, 3 моҳ кор мекунен, бо камтар қоматакатон руст меша, баъд хонаи нағз мақсад ҳам худтонда кортонда наздик, ҳам оилатонда корра наздик мегирен, роҳат мекунен. Не магазинам хай совет метунтон барои хӯрокаш неву, барои ки инҷа мумкин ҳалол боша, ҳаром боша. Неки масъалаи тарелкаву лошкаву вилкаву ҳамин чизои вайда $1 расход мекунем, биёне $50 да ҳама чия мехарен, аз стиральни порошокотон сар карда то мақсад мехелин чизотон ҳамаш $1. даже наскиёшонам як пачкаш $1. михе чизоя мехаред, бо барои кучидан дига хонада ҳам мақсад мегирен, мусоркада мепартен, дига хонада баъд уже таби дили худтон катем ҳамаша мехарен. раҳмат, саломат бошед, ҳаракат мекунем, ҳама саволотонда ҷавоб дидем. ҳавайда худо подшоҳ, саломат бошед ба ҳама.